алейкум дӯстон, бардарон, тамошобинони канали Аҳли Ютуб, хуш омадем ба канали мо, канали Қодиров Сайбирҳон. Бардаро айни ҳол мо ҳузур дорем дар шаҳри Кӯлоб. Дар шаҳри Кӯлоб ҳузур дорем. Як бардар бисёр хоҳиш кард ки бизан биё. Мо ай худи Хуросон задем омадем бар хотири ин бардар. Як гоҳи чорнипёстр дорум бениҳоят балечи ки хитм ина биё амира канали ма да парто, канал да парто. Ҳаққи кори таметем биё хона меҳмонша ина хесем омадем бардаро ай худи Хуросон. Рости мо як дар восе кор доштем. Бо ин айси задем омадем. И ки ҷои Кӯлоб айҷа? Кӯчаи Ловутӣ мегам бардаро ин инҷо омадем. И бардар якта чорнипёстр дорам мега ман вақт надорам ки бозорш барам. Масад биё амуро дар канал парто гдета саҳар бега мега 10 литр шир ҳози ба гарантӣ мета мега. Мусолакш ба қача 10 литр шир ба гарантӣ ҳози мета мега. Ҳози зимистонш мега зиёдш мета мега. Просто гармия мега ам ҳисоб 10 та додеса мега ба гарантӣ да. Ина бардаро мусолакш ба қачак. Ба қай мошня мега. Ай ба қой галиштено мондаги мега ира. Хои галиштено мондаги мега ина ба қачак. Чанд моҳа шида бошаи? Як моҳа шидеса мега бардар, як моҳа шидеса мега. Гоам бениҳоят гоҳи хубай. Оҳо. Бардаро ози мо ира дандонша нишон метем. Ина бардаро дандоноша диден. Мақсад бардар мега ки зоридаги ай хона имада ширша хурдаги мега. Ина ози мо ира ҷӯшиданша нишон метем мақсад. Ман худам ҷӯшиданша нишон метем. Бениҳоят гоҳи хубай. Адати шатазани надорам. Ина бардаро мо ҷӯшиданша нишон метем. Бениҳоят гоҳи зурай. Ина ҳар чо чикор мекунам. Ина бардаро шириш идиесен бениҳоят шириш ғавс бидай. Ина шириша нишон додем. Саҳар бега ба гарантӣ мега 10 литр шир мета. Мақсад гарантӣ гоҳи хонаи химай мега. Гарантӣ кати шир мета мега. ҳамеша дастгириро фаромӯш накунед. Подписатсия, лайк ҳама ҷахим дастгири шумо пешравии мост. И бародар дар номрои телефони хича мемонем. Бародар номрои телефони чанд ай 905 бо чанд 905 12 27 37 905 12 27 37 номрои худи бародар ай занг бизанед. нархша 14,500 сомон гуфтестай 15 гуфтеста буд. рости ма 14,5 кардам 16 гуфта худам ма гуфтам 14,5 бигу кам кор буд шава. масад подписчикои мана дар кора гуфт ҳамин вақти зимистон да ширш бениҳоят хуб ай гуфт то 20 литр шира медод гуфт ҳози акли нами тобисон ай гуфт қашароти авход надорум гуфт ҳамин ҳисоб 10 та ба гарантия гуфт бегу солаш 5 та сар 5 та мега. номрои телефони ман 911 21 72 21 гуфт хай номрои хитам бумон гуфт кати хитам гап занам бо дигай гуфт номрои хича бо занг бизанен масад савдо кунен ма дроси мошин пошина мегум тона адреса хишру метим тона то наоранда худо нигоҳбонатон касб кори ҳаматон да барор мехом бигзор ама гоҳи хубша бигире наздикира гоҳи худам сар метим ютуб да навадо шириш